Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, турнири UFC 281 ба анҷом расид ва дар ин турнир бисёр навигариҳо шуд ва корҳои ногаҳонӣ рух дод. Мо барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ин турнир омода кардем. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук, муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук, реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов дар муҳорибаи Порье ва Чендлер, реаксияи Ислам Махачев ва Нурулло Алиев дар турнири UFC 281 ва боз дигар хабарҳои шавқовар. барои дастгирӣ мо лайкро гузошта 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворо оғоз мекунем. Дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз анонсҳои муҳорибаҳо. шаби гузашта пеш аз турнири UFC 281 ташкилоти UFC расман муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовскиро эълон карданд. Акнун чемпиони вазни сабук Ислам Махачев бо чемпиони вазни ним сабук Александр Волконовский барои камарбанди вазни сабук меҷанганд. муҳориба рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 дар кишвари Волконовский, Австралия баргузор мегардад. чӣ хеле ки фаҳмидем дӯстон, дар ин муҳориба Ислам кӯшиш мекунад ки камарбанди худро ҳимоя кунад, Александр боша кӯшиш мекунад ки дар ду вазн чемпион шавад. агар кӯтоҳ карда гӯем, Волконовский мағлуб шава ҳам ягон чиз аз даст намедиҳад. ана Ислам боша камарбанди худро аз даст дода метавонад, чунки муҳориба дар вазни сабук баргузор мегардад. ҳамчунин UFC муҳорибаи унвонӣ барои камарбанди муваққатӣ вазни ним сабукро эълон карданд. Волконовский бо Махачев дар вазни сабук муҳориба мегузаронад, дар вазни ӯ ним сабук боша Яир Родригес ва Ҷош Эммет барои камарбанди муваққатӣ муҳориба мегузаронанд ва ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии Александр Волконовский хоҳад шуд. ин муҳориба низ дар турнири UFC 284 баргузор мегардад. ана оиди довталабони вазни сабук боша, пас чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов варианти хеле хуб пешниҳод кард. Дастин Порьеро табрик мекунам. ин муҳорибаи олиҷаноб буд. Ислам Махачев зидди Александр Волконовский, Дастин Порье зидди Бенил Дариуш дар турнири UFC 284 дар Австралия, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, фикр мекунем ки ин варианти хуб аст, дар ҳоле ки муҳорибаи Махачев ва Волконовскиро расман эълон карданд. барои ҳамин Бенил Дариуш ва Дастин Порье метавонанд ки зидди якдигар ҷанганд ва ғолиби муҳорибаи онҳо бо ғолиби муҳорибаи Махачев ва Волконовский вомехӯрад. умуман дӯстон, фикр мекунем ки соли 2023 мо шуморо беҳтарин муҳорибаҳо интизор аст. ба фикри худи шумо дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гарда, ки ғолиб шуда метавонад, Порье ё Дариуш? метавонем фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба реаксияи Ислам Махачев ва Нурулло Алиев дар турнири UFC 281. Нурулло Алиев: UFC 281 ба муҳорибаҳои ҷангварон назар карда, ҳарчи зудтар ба октагон баргаштан мехоҳам. 25 феврал, навиштааст Алиев. Ислам Махачев боша пеш аз турнири UFC 281 навишт ки ба ғалабаи Дастин Порье ва Алекс Перейра боварӣ дорад. баъди турнир боша навишт ки Ислам дар ин чизҳо фаҳмиш дорад. Дастин Порье ва Майкл Чендлер барои беҳтарин муҳорибаишон соҳиби $50,000 бонус шуданд. Алекс Перейра ва Жанг Вейли боша барои беҳтарин баромадишон соҳиби $50,000 бонус шуданд. ин пулҳои коркардаи ҷангварон нест дӯстон, ин танҳо бонус барои баромадҳои беҳтарин. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграми мо дар описани видео. боз дар ин турнир Нейт Диаз бо дӯсти Конор Макгрегор Дилан Денис қариб буд ки занозанӣ кунанд, аммо ба онҳо ин чизро иҷозат надоданд ва онҳоро ҷудо карданд. лекин ба ин нигоҳ нокарда, Нейт Диаз кори дӯстмедоштагии худро кард. ӯ як дӯсти Дилан Денисро як шапалоқ зад. дӯстон, ин буд тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо. фикр ақидоатонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.